ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо дар канали роҳнамо ҳастед. Бо шумо ҳастам ман Мубориз Аҳадов. дӯстон, дар чанд вақти охир бо як контенти нав видео кардам. дар бораи баъзе идеяҳо, дар бораи баъзе бизнес идеяҳоро гуфта гузаштам ки аз тарафи шумо хело хуб қабул гардид. бисёр бачаҳо занг заданд, ташаккур гуфтанд. яъне умедвор ҳастам ки аз ин видео барои худ баҳра гирифтанд. албатта идея доштан хуб аст, дар ҳолате ки аз болои худ ва аз болои идеяи худ кор кунӣ. дар ин роҳ якчанд масъалаҳои муҳим ҳаст. як пункти асосияш дар он ки вақте ин роҳро интихоб мекунӣ, бояд ҳамеша устувор ва аз ҷиҳати психологӣ боқувват бошӣ. бо чанд масъалаҳое рӯбарӯ мешавед ки аз ҷиҳати психологӣ ҳам таъсири манфӣ ва ҳам таъсири мусбат мерасонанд. дӯстони азиз, диққат кунед. як масъалаи муҳим, вақте ин роҳро интихоб мекунед, бояд шумо ҳама тарафа аз ҷиҳати психологӣ ва инчунин аз болои худ зиёд кор карданро ҳатман омӯзед. дар видеои имрӯза якчанд саволҳоеро пешниҳод мекунам ки дараҷаи фаҳмиши шуморо муайян мекунад. хоҳиш мекунам, агар илоҷаш бошад, як ручка ва як коғаз гиред. саволҳои психологие ки дар видео дода мешавад, ҷавобҳои онро нависта гиред ва дар охир ҳатман як бор худро санҷида бинед ки фикрронии шумо дар кадом дараҷа аст. видеои имрӯзаи мо бисёр як видеои зарурӣ аст. аз ин рӯ хоҳиш мекунам ки дар як ҷои роҳат нишинед, видеоро то охир тамошо кунед, ба ёру дӯстони худ фиристед. дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, мо дар офиси Алабум қарор дорем. касоне ки бори аввал ба видеои мо даромаданд ва намедонанд ки ширкати Алабум чӣ гуна ширкат аст. ширкати Алабум тӯли солҳост ки ба фурӯши телефонҳо машғул аст. дастафкаи мо ба тамоми территорияи Россия, инчунин ба ҳама шаҳрҳои Тоҷикистон ҳам дастафка дорем. як чиз дигарро ногуфта намонад ки вақтҳои охир бисёр бачаҳо занг зада телефонҳои буҷетни мепурсанд. баъзеашон мехостанд ки ба хонаҳои худ ба Тоҷикистон равон кунанд, баъзеашон нав аз Тоҷикистон омадага ҳастанд ва мехоҳанд дар ин ҷо телефонҳои буҷетни гиранд. ва мо хоҳиши ҳамаи шуморо ба назар гирифта якчанд намуди телефонҳои буҷетни беҳтаринро овардем. метавонед ки ба сайти alabum.com дароед, аз ҳамон ҷо нархҳояшро бинед, заказ кунед. дар ин ҷо боз метавонед инструментҳо, либосҳо, китобҳо, хулоса бисёр чизҳоро аз сайти alabum.com метавонед ки дастрас кунед. инчунин дастафкаи инструментҳо низ ба ҳама территорияи Россия ва то Тоҷикистон ҳаст. касоне ки телефон, инструмент ва дигар чизҳоро харидаанд, марҳамат ба сайти alabum.com дароед, заказ кунед. саволи 1. шумо рӯйхати хариди мағозаро тартиб медиҳед ё расходи ҳаррӯзаи худро менависед? а. бале, албатта. б. не, барои ин вақт надорам. в. баъзан кай вақте пул тамом мешавад? агар варианти А-ро интихоб кардед, ба шумо 30 балл дода мешавад. варианти Б бошад 10 ва варианти В 20 балл. ба шумо пешниҳоди кор кардам. коре ки шумо бад мебинед, масалан стройка, лекин пули нағз медиҳад. кори дигарро дӯст медоред, масалан таксӣ, лекин пулаш бошад кам. а. кори вазнин ва сердаромадро интихоб мекунам. б. кори дӯстдоштаи худро интихоб карда зиёдтар вақт сарф мекунам то каме зиёд пул кор кунам. в. ман кори таби дили худро меёбам, ёфта ҳамонро мекунам, маблағ муҳим нест. ба варианти А 20 балл медиҳем, варианти Б бошад 30 ва В 10 балл. саволи 3. чӣ хел телефон истифода мекунед? а. телефоне ки 3-4 сол пеш баромада буд, ҳамин телефон ба ман мешавад. б. модели он қадар нав нест, лекин ҳама функсияи лозимиро дорад. в. модели нав ва 1 моҳ пеш баромада буд. агар варианти А-ро интихоб кардед, 20 балл дода мешавад. варианти Б 30 балл. ба варианти В бошад 10 балл медиҳем. саволи 4. аз куҷо хӯрдан ва чӣ хел хӯрокро меписандед? а. шаурма, самбуса, аз кӯчаҳо харида мехӯрам. хӯрок тайёр карданро бад мебинам.
б. хӯроки серғизо ва гармро ҳамеша аз хона мехӯрам. в. ба ман хӯроки чойхона писанд аст. ман аз чойхона зиёдтар хӯрок мехӯрам. ба варианти А 10 балл медиҳем, варианти Б бошад 30 балл ва варианти В 20 балл дода мешавад. саволи 5. агар ногаҳон ягон пули калон ба даст овардед, чӣ кор мекунед? А. инвестировад ё бо ягон кас бизнес мекунам. Б. зуд расход кардан лозим нест, дар ягон ҷо касса карда мемонам. В. ягон мошини хуб мегирам, боқимондаашро хона ремонт мекунам, агар пул расад ягон хонаи нав мегирам. ба варианти А 30 балл дода мешавад, Б бошад 20 балл ва В ҳамагӣ 10 балл медиҳем. саволи шашуми мо. шумо аз мағоза як туфлӣ гирифтед. фурӯшанда омаду пешниҳод кард, агар як тои дигар гиред, як пар туфлии дигар бепул дода мешавад. дар ин ҳолат чӣ кор мекунед? А. албатта мегирам, ин имконияти хуб аст. Б. маблағамро мебинам, агар ягон туфлӣ маъқул шавад мегирам. В. ман ба як пар туфлӣ омадам ва як пар туфлӣ мегирам. тамом. ба варианти А 10 балл медиҳем, ба варианти Б бошад 20 балл ва варианти В 30 балл. саволи 7. барои шумо пешниҳод карданд ҳозир $10,000 тӯҳфа медиҳем. агар то соли оянда интизор шавӣ $50,000 медиҳем. кадомашро интихоб мекунед? А. ягонташро қабул намекунам, чунки чормағзи бепул танҳо дар мушқапак мегӯям. Б. дарҳол $10,000-ро мегирам. В. интизор мешавам то як сол пас $50,000 гирам. ба варианти А 20 балл дода мешавад, варианти Б бошад 10 балл ва варианти В 30 балл. саволи охирон. як смартфони нав бо батареи бо қувват ба фурӯш баромад, ки канали роҳнамо ва бисёр мардум инро таъриф доранд. телефонатон бошад ҳоло хуб кор мекунад. оё ин телефони хубро мехаред? А. не, ҳоло ҳамин телефонам мешавад. Б. бале, агар пулам расад мегирам. В. о, ана ҳамин телефон ба ман лозим буд. ҳозир аз ягон кас қарз гирифта рафта мехарам. ба варианти А 30 балл дода мешавад, варианти Б 20 балл ва варианти В бошад 10 балл дода мешавад. хуб дӯстон азиз, акнун ба ҳисобкитоби баллҳо мегузарем. касоне ки аз 80 то 120 балл гирифтанд, яъне ба гурӯҳи одамоне ки режимашон ҳамеша эконом карданд, эҳтимол аст дар ҷойи корӣ на он қадар маоши калон кор мекунанд ё маошашонро ба ҳар хел харидҳои бемаънӣ сарф мекунанд. агар ҳамин тавр давом ёфтан гирад, одами сарватманд шуданатон дар гумон аст. албатта ин маънои онро надорад ки шумо хушбахт намешавед. шумо зиндагиро дӯст медоред, иштирок дар тӯю сур, ҷашни таваллуд ва меҳмонӣ рафтанро ва метавонед бо ҳамин равиш зиндагӣ карда хурсанд бошед. гурӯҳи одамоне ки ҳисоби балашон аз 140 то 190 шуд, хело хуб аст. гарчанде шумо дар пул ғӯта намезанед, лекин пулатон дар зиндагӣ ҳамеша мерасад. метавонед чизҳои таби дилатонро харид ва ҳатто боқимондаи пулро касса карда ҳам метавонед. хулоса, дар зиндагӣ аз пул сахт азоб намекашед. агар ҳисоби балатон аз 200 то 240 шуд, шуморо табрик мегӯям. дар зиндагӣ барои сарватманд шудан имконият ва нақшаҳои калон доред. барои баланд бардоштани ҳолати пулиятон хело сахт кӯшиш мекунед ва аз меҳнати зиёд наметарсед ва шумо хело одами босабр ҳастед. шумо имконияти сохтани даромади ҳамешагиро доред. акнун шумо чанд балл гирифтед? дар комментария нависед. хуб дӯстон азиз, расидем ба поёни видео. ҳамеша худ ва наздиконатонро ҳифз намоед. худо ҳофиз.